дар толори маҷлисгоҳи шӯъбаи маориф маросими тӯҳфасупорӣ ба ғолибони даври дуюм, яъне даври шаҳрии озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст гузаронида шуд. Нахуст раиси ҳакамони даври дуюми озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст дар шаҳри Панҷакен, шоир, барандаи ҷоизаи ба номи Камоли Хуҷандӣ Исмоил Зарифӣ бардошти худро аз гузашти озмун иброз дошт. Сипас мудири китобхонаи марказии шаҳр Мавлуда Яҳьёева дар ҳузури намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Шукурзода ғолибони озмунро бо ифтихорномаҳо ва мукофотҳои пулӣ сарфароз гардонид. Дар ин чорабинӣ волидон, омӯзгорони ғолибони озмун иштирок доштанд ва бархе андешаҳои худро доир ба аҳамияти озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст баён карданд. Намояндагони шӯъбаи маориф, шоир Исмоил Зарифӣ аз ғолибони даври дуюми озмун даъват ба амал оварданд, ки аз рӯи талаботи озмун бо азми қавӣ ба даври сеюм, яъне вилоятӣ омодагӣ бигиранд. Доир ба аҳамияти китобхонӣ ва бардоштҳои худ аз ҷаҳони маънавӣ яке аз ғолибони озмун Раъно Насриддинова чунин гуфт: нависандаи бузурги Лубнон Ҷуброн Халили Ҷуброн мефармояд: ишқ бузургтарин озодист. ӯ қудрате дорад башариятро ба қуллаҳое берасонад, ки на қонуни сарқонунӣ онро дорад, на анъанаӣ. Франсуа Рабле, яке аз бузургтарин нависандаҳои Фаронса, дар яке аз машҳуртарин романҳояш Гаргантюа ва Пантагрюэл гуфтааст: ҳамон гунае ки ҷонваре барои ба даст овардани мағзи ширини устухоне ҷон меканад, ту ҳам вақте ки китоби маро ба даст мегирӣ, ҳамон тавр дандон бисой, ҳамон тавр хон ва кӯшиш кун, ки барои ба даст овардани мағзи ширини маъонии ҳар як сатри китоби ман мағз сарф намоӣ, майна об кунӣ. Расул Ғамзатов мегӯяд: дар мамлакати ман ки китоб дар он ҷо бисёр қадр дорад, дар забони аварӣ калимаи tx ду маъно дорад: китоб ва ҳаёт. зеро Доғистон бе китоб ҳаёт надорад, бе шеър нафас намекашад. асосан Бернардо Леонардо, яке аз бузургтарин файласуфони адабиёти ҷаҳон, мефармояд: бузургтарин муҳаббат дар ҳастии пайвастагии инсон ба ягон чизе, ин ҳамон муҳаббатест, ки ӯ ба адабиёт дорад. Зеро ин муҳаббат ягона пайвастагиест, ки танҳо обод мекунад ва вайронкорӣ ин хоси табиати нафрат аст. Ва ҳамин муҳаббате, ки инсон ба адабиёт дорад, роҳи ягонаи наҷоти ӯ ва аввалину охирин умеди ӯ ба ояндаи дурахшон мебошад. Нависандаи фаронсавӣ Оноре де Балзак мефармояд: вақте тифл бори аввал табассум мекунад, барои модараш ин табассум хуршеди ҳаёт аст. вақте духтари 18-солаи бори аввал ошиқ мегардад, ин табассум барои ӯ табассуми хуршеди дил аст. вақте ки шумо аз сатри мисраи шеъре ва сафҳаи китобе водор мешавед табассум кунед, ин табассум бузургтарин ханда ва хуршеди тамоми шуъури шумост. боварӣ дорем, ки аз ин қадрдонӣ ғолибони озмун рӯҳбаланд гардида бо ҷидду ҷаҳди беш тайёрии пухта ба даври сеюми озмун тайёрӣ хоҳанд дид, то номи диёри рӯдакиро дар арсаи вилояту ҷумҳурӣ боло бардоранд. гузориши муфассал аз ин чорабинӣ дар барномаи фурӯғи субҳи донои китоб аст намоиш дода мешавад. гузориши Фирӯза Одилзода, Хайём Ҷӯраев.